барои расидагӣ ба қазияи сокинони маблағгузор ба як баландманзили нимасохт дар кӯчаи Асадуллоҳ Ғуломови маҳаллаи 83 бо дастури шаҳрдори Душанбе як комиссияи вижа таъсис шудааст. ин комиссион дар ҳайати муовинони раиси шаҳр ва мақомоти масъул баъд аз зуҳри 16 июн бо саҳомони ин бино мулоқот карда ва гуфтанд дар тӯли як сол ин бино сохта хоҳад шуд. 67 нафар сокине ки барои бунёди як баландманзили нӯҳқабатӣ ҳанӯз дар соли 2014 ба ширкати сохтмонии Союз Сохтмон сармоягузорӣ карданд, то ҳанӯз на пули худро бозпас мегиранд ва на соҳиби хона шудаанд. ҳамаги 600,000 доллар қатъи супоридем. Ин гӯё ки гирем ин сохтмон маблағи мо қатъи бардошта шуд. инҷа роҳбари ҳамин сохтмон Додахони Мунаввар он каса ҳамин баъзе оилаҳо ҳамин сохтмон дури дароз кашида шуд, норозӣ шудан, вай кардан, аз озодӣ маҳрум кардан 11 сол ба. барои ҳамин мо намедонем ки чӣ хел кунем. ба гуфтаи сокинон, бинои нимасохтро ки танҳо 4 табақа бардошта шудааст, кумитаи амволи давлатӣ мусодира карда ба тавозини раёсати сохтмони асосии шаҳри Душанбе гузоштааст. дар раёсати сохтмони асосии шаҳри Душанбе гуфтанд, масъулияти ҳалли мушкилоти саҳмгузорон дар сохтмони бинои баландманзил дар кӯчаи Асадуллоҳ Ғуломовро ба ихтиёри мақомоти ҳукумати ноҳияи Сино вогузоштаанд. Мы очень просим, умоляем, пожалуйста, помогите. мо бисёр хоҳиш мекунем, зораву тавалло мекунем, ба мо кӯмак кунед ки қарори дубора идома додани сохтмони бинои моро диҳед. хоҳиш мекунем ба мо кӯмак кунед, мо намедонем ба куҷо муроҷиат кунем. ба мо иҷозати идомаи сохтмонро намедиҳанд. шахсоне ҳастанд ки мехоҳанд идомаи сохтмони ин биноро ба уҳда бигиранд. У нас есть люди, которые хотят дальше строить. теъдоде аз маблағгузорони ин бинои нимасохт 6 соли қабл пули аз муҳоҷират андӯхтаашонро ба умеди хариди манзил ба ширкати Союз Сохтмон пардохтанд. ин афрод дигар на манзили зист доранд ва на пулашонро бозпас гирифта метавонанд. теъдоде ҳам ба умеди манзили нав манзилҳои кӯҳнаашонро фурӯхта акнун дар кӯча монданд ва иҷборан утоқи аз ин сохтмонро ба сифати манзил ихтиёр карда дар бадтарин шароит зиндагӣ доранд. اینجا نه در داره نه ترزه. من میرم خونه یک کس میرم پشک میشم 5-10 کیلومتر روز من میبرم. شب میشم میبیام یا سر من میمونم خواب میرم بو میرم یگون کس یاردم میکنم که کوارتیر ندارم. اما کارشناسان میگویند حل این چنین قضیه‌ها بر عهده دادگاه است، در حالی که سالهای طولانی دادگاه‌ها به قضیه سهامان این ساختمان رسیدگی نکرده است. سالهای اخیر شماره چنین قضیه‌های ساختمان منزل در شهر دوشنبه زیاد ثبت شده است. дар аксари ин қазияҳо сокиноне ки барои сохтмон саҳм гузоштаанд, ширкатҳои сохтмониро барои иҷро накардани уҳдадориҳояшон муттаҳам карданд. дар пайи чанд аз чунин қазияҳо масъулони ширкатҳои сохтмонӣ пушти панҷараи зиндон рафта, дар бархи мавридҳо ширкатҳои дигар сохтмони манзилҳоро ба итмом расонидаанд.